Куҷои дунёи пур аз ишқ, дунёи пур аз хушбахтӣ, дунёе ки тамоми ҳастиямро барояш бахшидам. Садбарги сафеди орзуҳоям куҷои охир? Чаро таркам сохтӣ? Чаро як маротиб напурсидӣ, ки оё тоқати чунин дардро дорам ё не? Чаро нагузоштӣ, ки бори охир оғӯшат гирам? Ҳадди ақал барои охирон бор шуда бошад ҳам, гармии оғӯшатро ҳис кунам. Аз куҷо маълум, ки ҳоло куҷоиву садои хандаҳоят дар хонаи кист? Саратро болои шонаҳои кӣ гузоштаиву оғӯше, ки ҳамеша барои ман мекушодӣ, дар он киро ҷой додаӣ? Ҳоло сарам ба ҷои шонаи ту болои шонаи девор. Куҷои дунёи пур аз ишқ?